4 муроҷиат ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд сабаб шуд, ки нисбати Мирзо Мақсуд Усупови 28 сола истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Унҷии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар асоси моддаи 247 Кодекси ҷиноятӣ қаллобӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шавад. Ваъдаи бардурӯғи сохтану васл кардани дару тирезаи пластикӣ шеваи қаллобиҳост. Дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Хуҷанд нисбати шаҳрванд Усупов Мирзо Мақсуд Муродович соли таваллудаш 1992 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Унҷии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров тибқи талаботи моддаи 247 Кодекси ҷиноятӣ барои 4 ҳолати мардумфиребӣ ё сӯистифодаи боварӣ ва тасарруфи молу мулки ғайр парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуд. Гумонбаршуда бо ваъдаи сохтану васл кардани дару тирезаи пластикӣ давоми моҳҳои июлу август аз 3 нафар сокини шаҳри Хуҷанд ва 1 нафар истиқоматкунандаи ноҳияи Деваштиҷ маблағи пулӣ ба даст оварда фармоиш қабул кардааст. Аммо маблағи ба даст омада на барои харидории ашё ва сохтани дару тирезаи пластикӣ, балки ба эҳтиёҷоти шахсӣ истифода мешавад. Пулои гирифтига омад, ба дигариш сарфа кардам. Ҳам пуло бурафт. Айни ҳол имконият доред зарари расонашро барқарор кунед. Гуфта метавонед бо ҳамин тарз усул аз чанд нафар маблағи пулӣ ба даст оваред? баъди интизорию ваъдахилофӣ ҷарбдидаҳо ба милитсия муроҷиат намуданд, ки боиси дар курсии айбдорӣ нишастани гумонбаршуда Усупов гардид. услуби тақаллубкориҳо яхела мебошанд. чунончи бо баҳонаи сохтани дару тирезаи пластикӣ оғози моҳи июл аз сокини маҳаллаи 8 шаҳри Хуҷанд Зарина Самиева 5000 сомонӣ, аз сокини ҷамоати деҳоти Зарнисори ноҳияи Деваштиҷ Рамзило Хайруллоев 15000 сомонӣ, давоми моҳи август аз шаҳрванд Абдусамад Сангинов сокини маҳаллаи Пахтакори шаҳри Хуҷанд 10000 сомонӣ ва аз ҷабрдидаи дигар 500 сомонӣ гирифта на фармоиши қабулкардаро иҷро намуд ва на пули гирифтаро баргардонид. зарари расондашуда ба 4 нафар дар маҷмӯъ 30500 сомониро ташкил медиҳад. шахсоне аз тақаллубкориҳои гумонбаршуда Мирзо Мақсуд Усупов зарар дида метавонанд ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Хуҷанд ё мақомоти милитсияи маҳаллӣ зист муроҷиат намоянд.